Салом алейкум, бародаро, ба ҳама касое ки видеоро тамошо дорад. Совети важни барои новичокҳои нами сайт ном дорад investing.com. бародаро, бидроен намиҷа тамошо кунед новостиҳо дар валютаи ҳамаи ҷаҳонӣ, валютаи ҳамаи давлатҳоро, валюташа экономически календарро медароен. ҳаминҷа новостиҳоро бародаро мебинем. ҳозир мо мебинем ҳафтаи ояндара кадом новостиҳои кадом соатода главни ҳамун соатода мо тарговат накунем. ҳамун соатода лучши тарговат накунем. ҳафтаи ояндара медароем. тарафи роста филтрда медароем бародаро. Филтрда медароем. Поён мерем. Поёнда нигоҳ кунем. 1 точка 2 точка 3 точка. Нами 3 точка дораш новости важни вазинаи бародаро. Рынокда влият мекунад. Движени рынка 21 тараф мебара. барои ҳамун комил разбират намекунем. нами новости ҳами новичокҳо лучши надроен момента. ҳама соатош ҳаминҷа найсагиҳои рӯзи сешанбе новостиҳо бисёр соати 12:30 асосан аст новостиҳо бисёр. японский йенда по ВВП комит русияро нағз медонем. бидро бихон давраи чаи новостӣ чанд қобилият мекунад. ҳама процентош қади ҳаминҷа ҳастай бародаро. мо мерем видеоро сар мекунем. якум зелкара мо успед накам монитора запуска включат кунем. дуюм сделкаи мо плюс мешава. мо бо мерем якум сделка. ай 500 рубл якум сделка бо мегардем мерем бародаро. точкаҳои нағза сигналҳои нағза мековем. 3 минут бародаро поён 500 рубл мондем. якум сделка монад тамошо мекунем. бародаро раҳмат барои просмотр, барои лайк. просмотр 800 уже зиёд шуда. ман аҷдад намекунам иқа мешава. раҳмати калон ҳамада. далши бо видео тез мешава. ҳама темода иншоалло видеоро мебарорам. боло рафтак тамошо мекунем. движение резки поён шуд. бародаро чӣ хеле ки диден инҷа фақат як кнопкаро болову поён ҷиқидан нестай. точкаро ман нишон метавонам. ба як кнопкаро болову поён ҷиқидан сум кор карда инҷа намешавад. чандин чизҳоро донистам дар кора ки баъд кнопкаро болову поён биҷиқӣ бидони ком тараф биҷиқон. процентҳои буланд ама вибрат мекунам. $500 рубл якум сделка 2 минут поён мегирем. ждат мекунем боло меравад 2 минут поён мегирем. поён рафт эсай намегирем саросима намешавем на боло рафтак ҳаминҷа меқапем. нигоҳ кунед агар резки поён зад дар ҳаминҷа агар яке меҷиқидем сулча намебурд поён намемонда. видеои пешина дар ҳамин хел ҳолат шуда буд. барои движени резки рафтесай бо 1 минут дига боло гирифтем. иншоалло ки медароя. якумаш даромад дуюмаш мондай. дуюм сделкаро бо тайёр мекунем. бояд тайга мегирем барое ки якумаш ба фикрам ки намедароя. ждат мекунем бо поён рафтесай. мо сеюм сделкаро тайёр кардем. сеюм сделкаро 2 минут бо боло гирифтем. тамошо мекунем. бародаро дар канал подписатсия кунед, лайк монед, комментариҳоро бинависед бародаро. ман мехонам ҳамаша ҷавобтон метавам. мақсади мо то охири ҳамин сола 100 та подписчик карданай бародаро. так что подписатсия кунед бародаро. видеоро тез мебарорем. пас няй даромад 7 сделкаи мо ҳам бо мегардем а якум сделкаи 500 рубл мерем.
Нигоҳ кунед бародаро, ман просто меистам тамошо мекунам. Ман даҷи ҳамин видеои худам чанд бор тамошо мекунам, чанд ҷоҳоша бо мефаҳмам, ки дафъи дигар ҳамон хатогира накунам, кадомаш минус мешавад, дафъи дигар ман уже ба худам мефаҳмам, ки ҳаминҷа дигар намедаром. Барои ин бародаро важняи бисёр дидан. Валютаи бланда ман вибрат мекунам 80%, 90%. Тамошо мекунам. 80%, 90% сумета бародаро. Тари дар ягон ҷо неста, ягон банк, ягон ҷои тари проценти баланд намета. Инҷа рискаш баланд, рискаш вазини бадай не ки тез сум кор мекунӣ. ҷои дар риск вазвинай, уҷа суми бисёр айра ҳама медонад. Якин зерка рафтем 500 рубл 1 минут боло тамошо мекунем. Нигоҳ бародаро, обши дивижени поён рафтесай. Мо ай ҳолатҳои пешина дидем, хеле боло мондем, не ки афсӯс ки нашид, надаромад. Дим зеркаи моро ранги пешина 2.5 баробар зиёд мекунем, 1250 рубл 3 минут мегирем. Дим зеркамона 3 минут боло мегирем, ждат мекунем точкаи поёна. ин хатои сирхи ки мебинем бародаро, ёро ман ҳамаша худа меонам барои осон шудан. Мақсад шар нестае дига пеш қафо кунӣ платформаро, айму хатои мондагӣ тез разбират мекунӣ. ёро мешавад бимонӣ мешавад даличон кунӣ. хеле ёрдам мекунад. тим зеркаи мо минусо рафтесай, сем зеркаро тайёр кардем, тамошо мекунем. нигоҳ бародаро, инҷа поён рафтесай, ҳаминҷо ҳеҷ вақт боло мондан дар кор нестай. тим зеркаи мо минус шид. ждат мекунем. рафтем дига валютада тамошо мекунем. бародаро, фақат ҳамин ҳолати пешинаро тамошо мекунӣ, ба ҳамун мемонӣ. тамом. як минут боло нигоҳ сеюм боршае ки ҳам хеле такрорш неста, датаига пеш дай бо ҳам хеле. тамошо мекунем. опасняй. Последний секундах шо боло хестад. Так, сем зеркаи мо ҳам даромад, бо якум зеркаи 500 рубл мерем. поён бура боем ая тайга қабиданем айнҷа. мумкина ки бидроя. тарафи чапа нигоҳ кунем, ду борам хеле такрор шуда. ҳозина бо ҳами хеле шид, бо ма 1 минут боло гирифтам. мумкина ҳозир бо бидроя зеркаи мо. тамошо мекунем. ман фикр кардам якум зерка намедрояд, дуюмша мондам ки дуюмшам якумшам даромад, дуюмша тамошо мекунем. опасняй охирон секундаш. давай. всё, дуюм зеркаи мо ҳам плюс шид. бародаро, нигоҳ кунем, поён рафтесай, мо дига боло намемонем, барое ки мумкина дальше биррава поён, дига мо боло намемонем. поён рафт, ай валюта мебурем, дига валютада мерем. ҳамо мерем а якум зерка 500 рубл 3 минут поён, тамошо мекунем.
баланди баъд рафт. Вақте ҳамин резки скачок боло ё поён бута, бода рафт обрат намеравад. Инози резки скачок боло рафт, бо гашт поён омад. Не бо боло рафтесай, тамошо мекунем ки чӣ гап мешавад. Так, всё отлично вообще. Якум сделка ему 500 рубль даромад. Бо мерем а якум сделка 500 рубль. Тамошо мекунем. 500 рубль як минут боло мондем, поёни баъд рафт. Тим сделкаро тайёр кардем. ҳозир мепӯшонем якум сделкаро. Инҷа бо як минути дигар боло мегирем. Нигоҳ бародаро, ман намемонам, ждат мекунам то чикаи поён рафт, баъд як минут боло мегирам. 7 сделкаро тайёр кардем. дигар движени поён рафтесай, дигар боло намегирем бародаро. Тем сделкаи мо надаромад, хатта мекашем, ҳамин хат боло биравад, 2 минут поён мегирем. 7 сделкаи мои. И охир он сделка онаи бародаро дар канал подписатсия кунед, фаромӯш накунед, лайк монед, комментаро бинависед, чизе интересное бинависед. сделкаи мо медрояд, плюс мешавад. Бо видеои ояндаро ждат кунед. Видеои нав, видеои интересни бо айпешай бародаро.